дар доираи рақобатҳои даври 18-уми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Якум бошгоҳи Ваҳдати Ваҳдат бо ҳисоби калони 6-1 дастаи моҳири ноҳияи Ёвонро мағлуб кард. Дидори дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ваҳдат доир гардид. Ҳисобро дар дақиқаи шашуми пайти аввал нимҳимоятгари тими Ваҳдат Фаридун Назруллоев бо як зарбаи қавии худ боз кард. Фирдавс Файззода дар дақиқаи 18-ум аз зарбаи ҷаримавии 11-метра ҳисобро 2-0 намуд. Бо ҳамин натиҷа дастаҳо ба танаффус баромаданд. Футболбозони дастаи Ваҳдат то дақиқаи 86-ум боз ба задани 3 голи дигар даст ёфтанд. Дар дақиқаи 64-ум Фирдавс Файззода, дар дақиқаи 67-ум Далер Ризоев ва дар дақиқаи 86-ум Самариддин Расулов ба задани гол даст ёфтанд. Голи ягонаи футболбозони ноҳияи Ёвонро дар дақиқаи 88-ум Баҳровар Ҳалимов вориди дарвозаи Ваҳдат гардонд. Чанд лаҳза пеш аз анҷоми бозӣ Самариддин Расулов низ аз зарбаи ҷаримавии 11-метра ба задани гол мушарраф гардид. дар даври 18-уми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якум дастаи Ҳулбуки ноҳияи Восе дар майдони худ бо дастаи Сарои Камари ноҳияи Панҷ андари майдони рақобат шуда барои дарёфти имтиёзҳои зарурӣ нерӯсанҷӣ карданд. Дастаи Ҳулбук дар мавсими имсола барои дарёфти зинаҳои ифтихорӣ талош меварзад ва барои ноил гардидан ба мақоми сеюм дар чемпионати имсола барои ин даста танҳо ғолибият дар бозиҳои боқимонда лозим аст. дар ҳамин маврид дастаи Сарои Камар дар мавсими имсола ба мушкили молиявӣ рӯбарӯ гардида барои боқӣ мондан дар Лигаи Якум майдондорӣ карда истодааст. бозии имрӯза бошад барои дастаи Сарои Камар бобарор оғоз гардид ва баъди иҷрои вазъияти стандартӣ Соҳибҷон Ваҳобов дар дақиқаи 8-уми бозӣ ҳисобро кушода дастаашро ба пеш баровард. дастаи Ҳулбук баъди ин гол ҳанӯз ба худ наомада ки меҳмонон боз як ҳолати голзаниро истифода намуда бо кӯшиши Акмалҷон Авазов ҳисоби бозиро 2-0 намуданд. ҳарчанд дар қисмати аввали бозӣ дастаи соҳибони майдон чандин имкониятҳои хуби голзаниро созмон дода бошанд ҳам вале ба кушодани ҳисоб муваффақ нашуданд. дастаи Ҳулбук баъди танаффус якбора бозигузориро ба таври дигар баромонд ки дар натиҷа беҳтарин ҳамлавари Лигаи Якум Авазхон Қамчинов дар дақиқаи 48-уми бозӣ ба дарвозаи меҳмонон як гол ворид карда ҳисоби бозиро тағйир 2-1 намуд. зимнан ҳуҷумҳои дастаи соҳибони майдон дар идомаи бозӣ низ натиҷабахш анҷом пазируфт ва дар дақиқаи 57-уми бозӣ баъди хатогӣ дар ҷаримагоҳи меҳмонон ба дарвозаи Сарои Камар зарбаи пеналти таъин карда шуд. ҳолати мазкурро низ Авазхон Қамчинов ба гол анҷом дода таносубро дар бозӣ барқарор намуд. дар дақиқаи 66-уми бозӣ бошад боз ҳам Авазхон Қамчинов тавонист ки бозиро ба худ гирифта голи ғалабаовари дастаро ба дарвозаи меҳмонон ворид намояд. ҳамин тариқ бозии мазкур бо ҳисоби 3-2 бар нафъи дастаи Ҳулбуки ноҳияи Восе анҷом пазируфт ва ин даста то анҷоми даври 18-ум ба зинаи сеюми ҷадвали мусобиқот баромад. аз сабаби дарвозабони мо набуд, дарвозабони дуюми мо ҳам набуд ва мо самурабии даста маҷбур шуд ки бозингаро ҳамчун дарвозабон монад. ҳамин сабаб шуд ки дар қисми аввал мо 2 гол ба дарвозаи худ хӯрдем. дар ин бозӣ 3 гол ба ҳадаф расондам ва дастам ба ҳисоби 3-2 ғалаба кардам. ман хеле хурсанд ҳастам. ман ҳамиро пешниҳод карданам ки аллакай вақти он растааст. бо як бор такрор мекунам Аваз Қамчинов пеш раваду дар тимҳои миллӣ бозӣ кунад. ба ҳама шогирдони худ раҳмати калон мегӯям ва боз ҳамиро қайд карданам ки аз бозӣ то бозӣ мо ҳаракат мекунем ки бозии худро дигаргун кунем. чунки ҳар як бозингари мо чӣ гурӯҳӣ чӣ даставӣ чӣ танҳо бояд маънои масалан ҳамон гӯем ки дар ҳифз бошад дар ҳуҷум бошад чӣ кор карданро дар мавқеи худ бояд донад ва ҳаракат мекунем ки дар оянда боз ҳам пеш равем.